бо ҳамон ҳиссиёту ҳаяҷоне ки давоми сабқат паси экранҳои телевизион нишаставу аз бозии ҷолиби футболбозони дастаи мунтахаби кишвар кормандони телевизиони Сафина мухлисӣ карда буданд, имрӯз ҳам ситораҳои футболи мамлакатро дар телевизион бо кафкӯбиву гулу гулдаста ва самимияти хоса истиқбол гирифтанд. онҳое ки бо шарофати маҳорати нотакрорашон парчами тоҷикистон рӯи дасти мухлисони тоҷику узбеку русу амрикоӣ ва боз даҳо миллати дигар боло буд ва соҳибзабонони дигар қавму миллатҳо шиёри тоҷикистон ба пешро замзама карда аз таърихсозии футболбозони тоҷикистонӣ дар ваҷ буданд. ин парашониву ин шиёр имрӯз ҳам болову танинандоз аст ва зери он бо шодиву фараҳ ба пешвози дастаи мунтахаби футболи тоҷикистон мебароянд. барои варзиши тоҷик ва тоҷикистон ин бозингарону ин тим воқеан ҳам қаҳрамонанд, зеро маҳз бо шарофати ҳунарнамоияшон мухлисони футбол дар саросари ҷаҳон ситораҳои наву бо маҳоратро зери парчами миллии тоҷикистон шинохтаву дар радабандии федератсияи байналмилалии футбол ҳам мақоми тими мунтахаби футболи кишвар ба тарзи чашмрас боло рафт. аз ин рӯ муҳаббату самимияти ҳар тоҷику тоҷикистонӣ ба якояки аъзои дастаи мазкур беинтиҳо аст ва кормандони телевизиони Сафина ҳам як гурӯҳи мухлисонеанд ки ҳамеша пайгирона дар тамоми сабқату мусобиқаҳо барои онҳо каф мекобанд. фурсати имрӯзаи аз наздик дидорбинӣ намудан бо футболбозону сармураббии тими мазкурро кормандони муассиса истифода бурда барои бозии ҷолиб, маҳорати нотакрор, нишон додани махсусияти футболи тоҷик дар саросари ҷаҳон ба онҳо изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. варзишгарон ишора ҳам карданд ки чунин мухлисони самимиву дӯстдори футбол барои бозингарон дар майдон нерӯву тавон бахшида саъю талоши ҳар варзишгаро дучанд зиёд менамояд. воқеан ҳам дар идомаи сабқати ҷоми осиё 2023 ки он ҷо дастаи мунтахаби футболи тоҷикистон иштироку майдондорӣ кард, ҳар фарди тоҷик мухлиси бештару дӯстдори футбол гардид. зеро ин майдон давоми бозии футболбозони кишвар барои ҳар тоҷику тоҷикистонӣ майдони нангу номӯз гардида буд ва ин варзишгарон бо таърихсозии худ бори нахуст тими мунтахаби тоҷикистонро то ба даври чорякниҳоӣ бурданд. пас аз суҳбатҳои самимиву наздик футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон дар барномаи суббахайр тоҷикистони муассисаи давлатии телевизиони Сафина иштирок намуда оид ба рафти мусобиқаи қоравӣ, нақшаву ҳадафҳо барои бозиҳои баъдӣ ҳарф заданд. барои пазироиву истиқболи самимӣ ва пуштибонии ҳамешагӣ бо муҳаббат ба мардуми Тоҷикистон изҳори миннатдорӣ намуданд.